оҷонсии зидди фасод дар Тоҷикистон Муродов Суҳроб раиси ҷамоати деҳотии заргари ноҳияи Кушонёнро боздошт кардааст. Ба иттилои манбаъ номбурда дар асоси қавли маҷлиси вакилони ҷамоати деҳотии заргари ноҳияи Кушонён ба вазифаи раиси ҷамоати мазкур таъин гардида, дар давраи фаъолияташ даст ба қалобӣ задааст. гуфта мешавад боздоштшуда бо роҳи фиреб ва боварии шаҳрванд аз даромада барои ҷудо намудани 0,4 гектар қитъаи замини назди ҳавлигӣ аз ҳудуди заминҳои хоҷагӣ ба номи Д. Нуриддинови ҷамоати мазкур 15 000 сомонӣ гирифта, барои мин баъд ҳуҷҷатгузорӣ намудани он маблағи 20 000 сомонӣ талаб намудааст. Дар натиҷаи зимни гузарондани чорабиниҳои оперативӣ тафтишотӣ баъди гирифтани маблағи 20 000 сомонӣ, номбурда аз ҷониби кормондани агентӣ дар утоқи корияш дастгир карда шуда, маблағи мазкур ҳамчун далели шайъӣ аз худ карда шудааст, гуфтааст манбаъ. Вобаста ба ҳолати мазкур нисбати Муродов Суҳроб Рамазонович ба моддаи 247 қисми 4 банди Б ва 338 иловаи 1 қисми 2 банди А, Б Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноӣ оғоз гардидааст. Дар сурати тасдиқи иттиҳом бар асоси ин модда ва боздоштшуда ҷарима ба андозаи аз 87 то 131 000 сомонӣ ва ё аз 8 то 12 соли зиндон бо мусодидаи молу мулк таҳдид мекунад.